ду хонагаи фурӯшӣ дар тарафи Гипразем пушти мактаби 91 бо ҳамаи чизу чорааш 2 балкон дорад, 3 подвал, инчунин ҳавли чаям дорад. Нархаш бо маслиҳат мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем, инҷо бозори Вориси Сомон ва аз ин тараф вайни Гарадок. ин бошад мактаби 91. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. пушти мактаб. бисёри бад гап намезанем. рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ. духонагаи пурра бо масоҳати 40 метри квадратӣ беҳисоби балкон. хона 2 балкон дорад дар якум ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидави хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. инчунин деҳқонбозори Гипразем, бозори Вориси Сомон, якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо, масҷид ҳамаш дар назди хона ҳаст. нархи хона бошад бо маслиҳат аст, яъне омада хонара дида нархи худтона пешниҳод мекунеду бо соҳиби хона маслиҳат мекунед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.